салом алайкум дӯстони азиз. Ина бобои холдорбои сагша тамошо кунед. Ба хотири саги бобои холдорбои ҳами як дона лайка баҷакад. Ҳозир насиб боса сагҷанг аст, сагҷанг. нигоҳ кунед. Ина дӯстони азиз нигоҳ кунед. Ина бо нагад ки ягон чашбанди аст. Ягон дидед дӯстони азиз. Хоппа. Ҳия. Хис кох. Ой сагҷанг аст дӯстони азиз. Фақат шумо лайка бу зеб кунед. Комментария ягон гапои хуб, чизе ки мақсад доред бинависед. Насибош сагҷанг тамошо. салом алайкум дӯстони азиз. Дунё ҳама пури аз реклама. Дӯстони азиз, мо ҳам ним минутак реклама мекунем, баъдан боз навбат ба саҳнача. дӯстони азиз, ширкати Манучерҷон аз Москва ба Қазоқистон такси мезанад, граница такси мезанад. аз номи канали бобои холдорбой гап задем, иншолло скидка дорад. агар дигар таксиё 10,000 бурдани бошад, акай Манучерҷон 8,000 мебарад. ба хости Аллоҳ аз номи канали бобои холдорбой занг задед. маҳрамат, ина ман рақамҳояшро дар рӯи экран мемонам. маҳрамат карда аз номи канали бобои холдорбой занг задед. зинда бошед. Машқ ёдод дестемша, насибош ҷанг мебаред. Саги бара дидед дӯстони азиз. Ина тигр меган, тигр. Машқ ёдод дестем, сагҷанг мерем насибош. Ма, тигр ма. Хис кохи. Эс ку? Сагам он неса?